25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи убари даргоҳи деҳоти Муҳаммадулло Убайдуллоеви ноҳияи Ванҷ толори варзиширо ифтитоҳ намуданд. иншооти варзишӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, дар он инфрасохтор барои машқу тамрин фаро гирифтани дӯстдорони варзиш муҳайё гардидааст. эй парчами бахту миллатам бол бизан, рамзи хушу тахту савлатам бол бизан. имрӯз ки кӯли оламат зеру пар аст, дар арши баланди давлатам бол бизан. муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, қадами мубораки шуморо ба ин бинои боҳашамате ки доштани он орзуи умеди чандин солаи мардуми ноҳияи мо буд ва хушбахтона бо ибтикори шумо сохта инак ба истифода дода мешавад. муборак бошад. ман Ханҷарбек ва Раҳмия, хонандаи синфи да, аъзои тими мунтахаби Тоҷикистон, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоизадори мусобиқаҳои Осиё мебошам. ман аз номи худам ва аз номи ҳамаи ҷавондухтарони ноҳия ба шумо содиқона ваъда медиҳем ки мо низ баробари ҷавонписарон кӯшиш ба харҷ хоҳем дод то дар ҳама ҷанбаҳои зиндагӣ аз пушти сарвари маҳбуби худ истода баҳри ободонии ин ватани бистосои хеш талош хоҳем кард. масоати умумии иншооти варзишӣ 615 метри мураббаро ташкил дода, аз толори асосӣ, тенниси рӯи миз, ҳуҷраҳои маъмурият, ивази либос ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. иқдоми бунёди иншооти варзишӣ дар ноҳияи Ванҷ идомаи мантиқии сиёсати варзишпарваронаи ҳукумати кишвар унвон мешавад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бобати рушди соҳаи варзиш ва амалинамоии барномаву стратегияҳои давлатӣ дар ин самт дар дигар минтақаҳои дурдасти ноҳия бунёди иншооти варзишӣ дар назар дошта шуда, ҳоло кор дар ин самт идома дорад. боиш ифтихор ва сарбаландист ки имрӯз дар ноҳияи мо толор бар ҳавои тӯҳфа аз ҷониби пешвои муаззам миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гардида. аз ҷавобан ба ин ғамхори пешвои муаззам миллат мо ваъда медиҳем ки таъминҳоро зиёдтар намуда шаъну шӯҳрати варзишро дар асаи байналмилалӣ баланд бардорем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои бунёдӣ баҳои баланд дода, қомат афрохтани иншооти соҳавиро дар таъмини инфрасохтор ва мукаммалсозии он муфид арзёбӣ намуданд. бояд гуфт ки саҳми варзишгарони ноҳия дар рушди соҳа ва муаррифии давлату миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ назаррас аст. дар ҳамин ҷо сарвари давлат бо варзишгарон суҳбати самимӣ анҷом доданд. паҳлавонони ноҳия дар навбати худ ба пешвои миллат барои таъмини имконоти хуби машқу тамрин изҳори сипос карда ваъда доданд ки ба василаи иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ барои муаррифии давлат ва рушди варзиш дар кишвар ҳиссаи муносиби худро хоҳанд гузошт. варзиш муаррифгари давлат ва миллат дар арсаи байналмилалӣ мебошад. боиси ифтихор ва сарфарозист ки бо ғамхории сарвари давлат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар ноҳияи мо бахшида ба ҷашни ваҳдати миллӣ як толори хушҳавое тӯҳфа гардид. мо ҷавондухтарон кайҳо боз орзуи ин толорро доштем. ҷавобан ба ғамхории сарвари давлат мо ҷавондухтарон ваъда медиҳем ки дар ҳамаи мусобиқаҳои варзишӣ фаъолона иштирок намуда шӯҳрату шони варзишро баланд бардорем. ҳоло дар ноҳияи Ванҷ беш аз 40 иншоот аз ҷумла толорҳои варзишӣ назди муассисаҳои таълимӣ фаъолият доранд ки дар онҳо наврасону ҷавонон ба риштаҳои гуногуни варзиш ҷалб шудаанд. ҳамасола варзишгарони ноҳия дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок намуда бо дастовардҳои назаррас ба ватан бармегарданд ки ин боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст.